тоҷикистон давлати демократӣ аст, озод аст, ҳама арзишҳои инсонӣ, динӣ ба ҳар гуна инсонҳо хоси худи онҳоро дорад. Ман албатта таҳаммул мекунам. ба мо фарқ надорад ки ин атеист аст, ин насронӣ аст, ин яҳудӣ аст. Ба мо фарқаш ин ки инсон аст, мо бо он метавонем суҳбат намоем, додугирифт намоем. одаме ки ба худо бовар накунад чӣ хел бояд нағз бибинед? агар ҳамсояи шумо атеист бошад, шумо таҳаммул мекунед? атеист бошад яъне бехудо бошад? бале. намедонам вай чизи худча равай худча. албатта ҷомеаи мо ки аз лиҳози динӣ масалан аксаран мусулмон ҳастанд, фикр мекунам ба ин чиз нигоҳи манфӣ дорад. агар ҳамсояи шумо атеист бошад, шумо таҳаммул мекунед? Не, барои чӣ? дар кор нест эҳтироми ҳамсояш. барои чӣ? Чӣ дар кор аз ҷомеа дар худаш як нуқсон мешавад? хава атеист мо мусулмонем, ҳама бо рӯҳи худшонанд. шумо метавонед ки бо як нафари масеҳӣ дӯст бошед? метавонам не ки дӯсти ҳақиқӣ мисол дӯсти вай не салом алайк бошад. ҳамсояга ҳақ дорад, мусулмон боша мисол ду ҳақ дорад. мусулмон боша ду ҳақ дорад, вай мисол чӣ боша вай я ҳақ дорад. ҳаққи ҳамсояга ҳаққи мусулмониш не, ҳаққи ҳамсоягиш ҳақ дорад. шумо ба ақалиятҳои ҷинсӣ чӣ назар доред? ба ақалиятҳои ҷинсӣ? бале, ҳамҷинсгароҳо. ҳамҷинсгароҳо? ҳоло дар бораи ин фикру андешаи мустақили худро вобаста ба ҳамин мавзӯъ пурра аниқ накардаам. албатта ҳама ҳуқуқ ба зиндагӣ дорад, аммо савол ин аст ки чӣ гуна зиндагӣ мекунад. вақте ки ҷомеа онҳоро хуб намепазирад, албатта мушкил аст барои он. табиат инсону офадааст, ҳар касро ба равияи кори худаш, на ба сохтори якхела. шумо метавонед бо духтаре ки либоси аврупоӣ мепӯшад издивоҷ кунед? албатта метавонам ва вақте ки оиладор шудам, баъд метавонам вай занам ки шуд, метавонам онро ба либосҳои миллии тоҷикӣ ошно созам ва мехостам ки либоси миллии тоҷикиро ба бар кунад. не таҳаммул надорем. формаи чӣ худ мапӯшанд, миллии худ мапӯшанд, атласу мисол формаҳои тоҷикӣ худ мапӯшанд мешавад. моро бар ҳамин либос, бар ҳамин чӣ гуна ки ҳастем таҳаммул карданд, эҳтиром мекунанд, ҳурмат мекунанд. чаро мо онҳоро эҳтиром накунем? чӣ хеле ки дини худро мепарастанду чӣ гуна либос мепӯшанд, чаро мо таҳаммул накунем? вақте ки онҳо нисбати мо эҳтиром доранду чӣ хел мо мепӯшем, чӣ хел гап мезанем, ё ки худои мо чӣ гуна худоро мепарастем, онҳо чӣ гуна, чаро мо эҳтиром накунем?